салому алейкум ба кулли тамошобинон ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Бародарои азиз, имрӯз яъне ки бо кор ҳастай кор дар шаҳри Ярославе. Хоҳиш мекунем бародарои видеоро то охири тамошо кунем, барое ки саволои зиёди бад мешавад. Ман саволое ки ҷавоб додагим дар видео гуфтагим то охири видеоро тамошо накунед. Ман ҳамон саволое ки ман дар аввал кардам дар WhatsApp обязательно ки беҷавоб мемонам, ба хотире ки ман ҳар як видеода подробно гуфтаам ки илтимос видеоро то охира тамошо кунед. Кор ҳастай дар шаҳри Ярослав, прессовчик. Як нафар дастсрочна дар коре бародари азиз. Дастсрочник пресс мекунад соати кори 126 рублай бародари азиз ва кор ягон қилӣ надорад. даже ман худмам ҳамуҷа рафтагим кор кардагиам, яъне ки ягон мушкилӣ надорад бародари азиз. даже ки бигем агар 1 соат кор кунӣ қариб ним соат 1 соат 2 соатига даже бекор мемонӣ. магазини глобусай ами коробкаша қати пакетиш пресс мекунӣ. ягон кори қиин надорад. яъне ки соати кори ай соати бигем 8 то соати 8 ё мехоҳед ай соати 9 то соати 9 мекунед. фаромӯш накунед 11 соати кори 12 соата 1 соатша абед метан 11 соати кори мешавад. ва ҳисоб кунед 126 рубли бародари азиз чанд сум мешавад ва худтон хулосатонро бибаред. агар ки ҳамин чиз информатсияш яъне ки шумо дар кор боша бигем сападат кунам барои шуморо, метавонед ки биёед кор кунед бародари азиз. ва дар ин шаҳр чӣ ки ман дар ҳар як видео гуфтам, бо нафаре ки занг задам гуфтам квартира арзоне бародари азиз, ҳама тарафа арзоне. яъне ки мо информатсияша полни дар телеграм канал мемонем. телеграм канал силкаш дар якум дар комментария закрепит мекунем, медонед силка дар зер мекунед, автоматик меёратон ҳамин сайт ва полни адресош, информация пурраш ва рақамҳои телефони дигараш дар аминҷа мешавад бародари, яъне ки дар телеграм канал. мо боз ҳам обязательно дар телеграм канал яъне ки подписатсия кунем бародари. дар оҷо бениҳоят чизое ҳаста ки информатсияҳо якум меша. аввал дар телеграм канал мекунем, баъдан дар ютуб мебурем. фаромӯш накунед барое ки мо телеграм каналда бениҳоят чизое мешавад ки дастсрочно рабочинг мешавад, дигар кора мо дар телеграм мепартем, баъд ютуб мебурем. ва бихотири шумо телеграм канал скачат кунед, обязательно барои шуморо дар кор мешавад. фаромӯш намекунем хай информатсияро кадоме ки видеоро то инҷо тамошо кард зинда ва сарбаланд бошед. шояд ки дастгирии шумо як нафара соҳиби ҷои кор кунад, обязательно бародари азиз видеоро поделиться мекунем ва шояд як нафар соҳиби кор шавад. агар ҳамин хел ҳама як ҷоя бошем дастгирӣ кунем, обязательно иншоаллоҳ ки ҳамаш мешавад. шумо чӣ қадаре дастгирӣ кардем, мо боз ҳам ҳамон қадар ҳиссиёт ба яъне ки чӣ хел фаҳмонамтон кайфияти кор кофтан барои шуморо бениҳоят зиёд мешавад бародари. комментария нависии шумо бениҳоят моро ҳамон қадар яъне ки шавқманд мекунад ки боз ҳам ҳамон қадар рафта кор кунем, барои шуморо кор пешниҳод кунем. ба ҳамин хотир хоҳиш мекунем бародари азиз дастгирӣ кунем, фикри ақидатонро дар комментария нависен ва яъне ки дар кадом шаҳрҳо мо кор бикунем, инам барои мо важние бародари азиз. мо интизор мешем мнениҳои ҳар яктаи шуморо. зинда ва сарбаланд бошед. кадомеда ки кор маъқул шид, медонед телеграм ва мекунед адресаша. انتظار محل اکتشمان خیر